افراد نامعلوم سنگ‌های یادگاری 28 قبرро дар оромгоҳи мусалмонии хурсандии ноҳияи бохтар шикастанд. сокинони деҳаи хурсандии 2 ба радиои озодӣ гуфтанд, ки субҳи 21 апрел ин ҳодисаро мушоҳида карданд. мақомот ин ҳодисаро тафтиш дорад ва барои бозпурсӣ ба хусус ҷавононеро даъват карданд, ки аз муҳоҷирати меҳнатӣ баргаштанд. муҳоҷирони меҳнатӣ гурӯҳи озсебпазир аз андешаҳои ифротӣ дониста мешаванд. من همین جوانایی که هم طرف گو و مول می‌بردن دوباره شد می‌بریمشون. جوانایی که عرصه نبودن او را بردستودیم. جوانایی که همون چیزها را او پیشتر راسیه رفتگن او را همین کلا را کردیم. من امروز پگاه با تیارم که 150 نفر جوانای تو 35 ساله را با یک لو بردن حالت را بپرسیم. ба тафтиши ин ҳодиса кормандони амнияти миллӣ низ ҷалб шуданд. боқимондаи сангҳоро барои ташхис бурданд. деҳаи хурсандии 2 дар шоҳрои марказии ноҳияи бохтар қарор дорад, ки назди он 3 оромгоҳ мавҷуд аст. мардуми ин деҳа мусалмони ҳанафӣ ҳастанд. пайравони мактаби ҳанафияи мазҳаби суннат ва ҷамоат болои гури наздиконашон ёдгорӣ мегузоранд, бар хилофи ҳаракатҳои ифротӣ, ки онро ширк медонанд. ҳодисаи шикастани санги ёдгорӣ дар қабристонҳои вилояти хатлон бори аввал ба мушоҳида мерасад. саидаҳмад ҳайдаров, раиси маҳаллаи хурсандии 2, ки як шабро дар бозпурсии мақомот сипарӣ кардааст, мегӯяд, ки ҳоло намедонад омилони он ки ҳастанд ва чаро ин корро карданд. همین تفتیش رو رفتیم.